салом дӯстои азиз, салом подписчикони меҳрубон, соли нави ҳаматон муборак бошад. Салом ба касое ки тамошо кардестанд мора. Агар ки видеои мо маъқулшон боша, илтимос подписатсия кунанд. Бо мо ҳам видеоҳои нав ба нав партоем ки штоби тамошо кунанд, ягон чи ба худшон биомӯзанд. имрӯз мехостам тарзи гузаронидани риштара дар мошинаи попур нишон батам. мо анаи риштара дар хел колба кардем мондем. риштаи нақшдӯзира мегирем анамихел дар мошинаи попур. инҷода сурохӣ дора ҷои риштагузаронӣ. хел риштакашак дора. Риштакашакш қати анамиҷа аями дуруни сурохида бояд сурохи дига айта ручка қати тоғрӣ мекунем. вақте тоғрӣ кади аммо сурохи дигариш метова. ҳозир мо мегирем анаи риштара мебарем, дар ҷош риштаи сафед сахт мекунем. ай тараф мебандиш, та мекашиш худаш меояд. анаира дар иҷа сахт мекунӣ. анаиҷа ҷои скорсша. вақти скорсша ки хости паст баланд кадан, хости баландаш кунӣ, пилуса мечиқӣ. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 то 15 рай бо 5 мози паста мондемаш. ходи паста ҳозир мо риштара мекашем. ай таҳ ручка қати тоғрӣ мекунем, риштара мекашем, мегирем. хел ҷонканиё дора. попурдӯзӣ ранги мошинаҳои простой несте. вақте ки риштара бировардем, дарз мона дар тарш мемонем. дарза дар тарш мондем. баъд ба духтан тайёр мешавад. ручка қати фақат кор мекунем.